дар шаҳри Тиранаи Албания чемпионати ҷаҳон оид ба гӯштини тарзи озод ҷараён дорад. Абдулмаҷид Кудиев дар вазни 70 килограмм дар даври аввал бо ҳисоби 11-0 намояндаи Муғулистон Энхтуяро шикаст дода ба даври дуюм баромад. Кудиев дар ин марҳила бо ҳисоби 12-2 Рамазонови Булғориро мағлуб карда ба даври чорякниҳоӣ роҳ ёфт. Абдулмаҷид дар даври чорякниҳоӣ бо ҳисоби 6-5 дар як рақобати мушкил Сино Халилӣ аз Эронро мувоҷиҳи шикаст кард, вале мутаассифона дар даври ниманиҳоӣ аз Нуржока Кайпанови Қазоқ бо ҳисоби 2-13 мағлуб шуд. Кайпанови Қазоқ бошад, дар ин вазн қаҳрамони ҷаҳон шуд. Паҳлавони мо барои медали биринҷӣ бо Акаки Кемертелидзеи Гурҷӣ дастбагири бон шуда бо бартарӣ бештар зафар ёфт. Кудиев дар ҳолатҳои мусоӣ тавонист аз ҳарифаш имтиёз ситонида дар натиҷа бо ҳисоби 13-2 ғалаба кунад. Ҳамин тавр Кудиев бо гузашти 17 сол аз қаҳрамонии ҷаҳон ба хазинаи дастовардҳои варзишии Тоҷикистон медал зам кард. Қобили зикр аст, ки вазни 70 килограмм ба барномаи бозиҳои олимпӣ шомил намешавад.